дар саҳифаи навбатии ҳазор китоб ба шумо дар бораи китоби шаш қӯи сафед ки муаллифонаш бародарон Якоб ва Вилгелм Грим мебошанд маълумот медиҳем. китобчаи мазкур дар муассисаи нашриявии Маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 16 саҳифа яъне як ҷузъи чопӣ иборат буда дар ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди торус бо теъдоди 10,000 нусха нашр шудааст. ин афсона аҳамияти муҳими маърифатию ахлоқӣ дорад ва он на танҳо барои хурдсолон балки барои ҳар як фарди ҷомеа муфид аст. афсона чунин оғоз меёбад: яке буд ва яке набуд. дар зери гумбади кабуд шоҳи мамлакате буд. бори ӯ дар ҷангали анбӯҳи касногузару бузурге шикор мекард. шоҳ хаставу монда нашуда ҳайвоноти гуногунро тезу босуръат таъқиб мекард. ҳеҷ кадоме аз шикорчиёну навкаронаш ба ӯ расида наметавонистанд. чун шом фаро расид, шоҳ аспашро нигоҳ дошт ва ба атроф нигоҳ карду дид ки роҳ гум задааст. ба ҷустуҷӯи роҳ даромад, вале ёфта натавонист. хонандагони азиз, шумо метавонед давоми афсонаро бевосита аз китобчаи шаш қӯи сафед мутолиа намоед. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи ҳазор китоб.